бисёри атрофиёни шумо як чизро мехоҳанд, аммо худатонро бо онҳо баробар накунед. онҳо дар нокомиёшон худашонро бегуноҳ меҳисобанд, дӯст медоранд дигаронро гунаҳгор бароранд. онҳо ба тамоми қувва кӯшиш менамоянд ки шуморо қоил кунанд. шуморо, бале шуморо, ки бояд таслим шавед. гӯё ки шумо аз ӯҳдаи ин баромада наметавонед. маслиҳати ман ба шумо онҳоро гӯш накунед, бо онҳо баробар нашавед, бо чизҳои асосӣ таваҷҷӯҳ диҳед. агар оиладор, фарзанддор орзуи мақсади худро дошта бошед, пас аз пушти ҳаминҳо шавед. ҳар саҳар ба худ гӯед ки ман мехоҳам исбот кунам, на ин ки баҳона ҷӯям ва дар хатогиҳоям дигаронро баҳона накунам. ва ҳангоме ки шумо муваффақ мешавед, медонед ки онҳо чӣ мегӯянд. ин суханои онҳо шуморо ба хайрат меорад. мо медонистем ки ту муваффақ мешавӣ. ки дар аввал ба шумо боварӣ дошт, ин худи шумост. бале, худи шумост. баҳона кофта худатро бегуноҳ набарор ва дигаронро фиреб надеҳ.